салом мухлисони беҳтарин дастаи дунё. Барселона айни ҳол намедонад ки дар бозори трансферӣ чӣ кор кунад. Даста футболбозони нолозими худро ҷавоб доданист, аммо касе ба онҳо пешниҳод намекунад. худи Барселона мехоҳад ки аз Луис Суарес ҷудо шавад, аммо шартномаи Суарес бо даста ба анҷом нарасидааст. барои қатъ кардани шартнома бо Суарес Барселонаро мебояд ки маблағи иловагӣ бидиҳад. барои он ки пеш аз хатм гардидани муҳлати шартнома Суарес аз Барселона равад, даста бояд 14 миллион евро ба Суарес бидиҳад. даста вазъияти молиявиаш он қадар хуб нест. бо сабаби коронавирус клуб зиёда аз 300 миллион евро аз даст дод. акнун Барселона мехоҳад ки футболбозони нодаркорро фурӯхта дар маблағи онҳо бозингар бихарад, вале бубинед ки даста футболбоз нофурӯхта бояд худаш ба бозингарон маблағ бидиҳад. ба Суарес айни ҳол ПСЖ, Ювентус, Атлетико ва Аякс таваҷҷӯҳ карданд. дар мавсими хатмгардида Суарес 28 бозӣ доир карда 16 гол заду 8 асист анҷом дод. дӯстон, чун ҳамеша сарпарасти видеои мо ширкати Адин XBet мебошад. дар он ҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама осаш эътимодокиз. барои боз ҳам ҳавасманд шудани мо ва тез баромадани видео ба ссилка коментария буда даромада бо промокоди барсатиҷӣ дар аввалин ставкаи худ 6500 рубл туҳфа гиред. дастгирии шумо, пешравии мо. яке аз бозингарони дигаре ки ба Барселона ва сармураббӣ Роналд Куман нодаркор шудааст, ин Артуро Видал мебошад. албатта Видал зери роҳбарии Валверде ва Сетиен бозингари ҳайати асосӣ набуд ва ҳангоми лад бардоштани яке аз ниммуҳофизатгарон ба майдон мебаромад. аммо мо Видалро ҳамчун футболбози мубориз ва нотарс мешиносем. қариб ки тамоми бозингарони Амрикои Ҷанубӣ ҳамин хел ҳастанд. Куман мехоҳад ки пурра хати ниммуҳофизаро иваз кунад ва Видал яке аз он нафароне аст ки ба наздикӣ аз Барселона меравад. баъди сармураббии Ювентус гардидани Андре Пирло овозҳо оиди рафтани Видал ба Ювентус зиёд гардиданд. худи Видал ба суоли он ки метавонад ба Ювентус равад ё ин ки не ҷавоб гуфт: беҳтарин аст ки Пирло мураббии Ювентус гардид. ӯ бозингари беҳтарин буда. акнун тасаввур кунед ки чӣ гуна мураббӣ мешавад. ӯ диди футболии худро дорад ки бисёриҳо чунин истеъдодро надоранд. Пирло шахси беҳтарин аст. мо дар якҷоягӣ 4 скудетто гирифтем. агар ӯ ба ман занг занад хушҳол хоҳам шуд, гуфт Артуро Видал. он бозие ки Куман мехоҳад дар Барселона гузорад, Видал бо он мутобиқ гардида наметавонад. ба Барселона дар хатти ниммуҳофиза бештар бозингароне лозим ҳастанд ки тӯбро идора кунанду майдонро хуб бинанд. Артуро Видал метавонад ки ё ба назди Антонио Конте равад ва ё ба назди Андре Пирло. акнун мегузарем ба масъалаи асосӣ ки ин Месси аст. рӯз аз рӯз хабарҳои оиди рафтани Месси зиёд мешаванд. ин трансфер ба мисли трансфери Неймар ба Барселона шуда истодааст ки соли гузашта тобистони дароз масъалаи Неймар ҳал мешуд ва дар охир ҳеҷ чиз нашуд. се ҳодисае ки айни ҳол дар Барселона шуда истодааст. суби барвақт бозингари аргентинӣ бояд ба базаи тамринии Барселона меомад то ин ки аз тести коронавирус гузарад, аммо ӯ наомад. ӯ барқасд наомад, чунки намехоҳад дар Барселона дигар бозӣ кунад. дар чораҳои наздик тамрингоҳи Барселона як мухлиси хурде Леоро интизор шуд. бечора бача соатҳои дароз ӯро мунтазир шуд то ин ки Мессиро дида хотираш ҷамъ шаваду ба хона равад, вале ин писарак аз куҷо медонад ки Месси чӣ мехоҳад ва роҳбарияти Барселона чӣ нақша доранд. аз назди ӯ Бускетс ва дигар бозингарон мегузаштанд, аммо Месси не. ба ӯ ғайр аз Месси дигар касе лозим набуд. ӯ ҳатто ба дигар футболбозон таваҷҷӯҳ намекард. ин ҳодиса аз он дарак медиҳад ки айни ҳол барои тамоми мухлисони Барселона танҳо Месси лозим аст, на Суарес, Бускетс, Алба, Пике ва дигарон. ин кӯдак ягона нафаре набуд ки Мессиро мекофт. ба ғайр аз ӯ даҳо нафарони дигар дар интизори легенда буданд. Лео мақсади омаданро надорад. чӣ хеле ки рӯзноманигори Онда Серо Алфредо Мартинес хабар медиҳад, Месси маротибаи дуюм ба Барселона гуфтааст ки шартномаи ӯро қатъ кунанд. Месси мехоҳад бидуни ҷангу ҷанҷол аз даста равад ва судбозӣ накунад. радиостансияи РАК як хабар медиҳад ки огаҳии тариқи бюрофакс ба таври автоматӣ шартномаи Мессиро бо Барселона бекор мекунад. барои ҳамин Месси ба тамрин наомад. ла лига бошад эълон кард ки шартномаи Лео бо Барселона то ҳол амал мекунад. шартномаи Месси то ҳол амал мекунад. барои шартномаро қатъ кардан бояд маблағи даронавишта шуда пардохт шавад. дар шартномаи Месси 700 миллион евро қайд шудааст. Лео то ҳол мехоҳад бо Бартамеу вохӯрад ва як бар як мардакворӣ бо ӯ ҳарф занад, аммо аз чӣ бошад ки Бартамеу аз ин вохӯриҳо гурехта истодааст. мавсим наздик шуда истодааст ва бубинед ки токунун вазъияти
месси ҳал нашудаасту барселона сарҷам нест. клуб бозингар нахаридааст ва бештар дар фикри фурӯши футболбозон аст. ин ҳолатҳо мухлисонро бештар хашмгин мекунанд ва онҳо низ одаманд. рӯзе косаи сабрашон лабрез мешавад. акнун мо дарк мекунем ки барои дубора барқарор шудани барселона ба ин даста 3-4 сол лозим аст. ба ҳамин тамом дӯстон, ин буд видеои имрӯза. дар ҳама ҳолат барселонаро дӯст доред. беин ҳама гапу чапам як рӯз не як рӯз месси карьераи худро ба анҷом мерасонад. лекин мову шумо ба хотири месси барселонаро дӯст намедорем. чӣ қадр ки ман ҳама вақт мегӯям ишқи аввали ман барселона аст ва дар пастию баландӣ ман бо ин даста мемонам. бо шумо буд муҳаммад гаиров. хай дар паноҳи аллоҳ.